рӯз бахер дӯстонам, умедворам ки хуб ҳастед. чизи аҷибе пайдо кардам ва хостам ки барои шумо низ бихонамаш ва шумо низ огоҳ мешавед. фикр кунед ки дар бонк суратҳисобе доред. ҳар субҳ ба суратҳисоби шумо $86400 интиқол меёбад. ин маблағро то шаб бояд истифода барем, зеро барои фарду интиқол намеёбад. агар ки пулро хоҳ сарфа кунем хоҳ на, то пагоҳ сифр мешавад. хоҳ истифода барем хоҳ на, сифр мешавад. пас чӣ кор мекунем? албатта ки кӯшиш мекунем ки ҳамаашро истифода барем. аммо ҳамаи мо муштариёни ин бонк ҳастем ки номаш вақт мебошад. ҳар субҳ соҳиби 86400 сония мешавем. дубора интиқол намешавад. ҳар субҳ суратҳисоб пур мешавад ва ҳар шаб холӣ мегардад. баргашт нест. сонияҳоро истифода бикун. беҳтараш бо он сармоя гузор. барои хурсандӣ, саломатӣ ва муваффақият вақт меравад. ҳар рӯз беҳтарашро анҷом биде. акнун муҳим аст дақиқаву сонияву солу моҳро аз киҳо хоҳем пурсид. барои фаҳмидани қадри як сол толибилмеро бипурс ки дар синфаш монда бошад. барои фаҳмидани қадри як моҳ аз модари ҳомиладор бипурс. бале. барои фаҳмидани қадри як ҳафта аз соҳиби маҷаллаи ҳафтаина бипурс. барои фаҳмидани қадри як соат аз дидори ду ошиқ бипурс. барои фаҳмидани қадри як дақиқа аз мусофире бипурс ки аз қатора ё аз автобус мондааст. як дақиқа дер кардааст, рафтааст. барои фаҳмидани қадри як сония аз ронандае бипурс ки пеш аз роҳи садамаро гирифта натавонистааст. бале, ҳатто ҳолатҳо мешавад ки як сония агар ки ба мо мерасид, мо аз садама наҷот меёфтем. ба ин хотир мегӯд ки ба қадри як сония бирасу, қадри як сонияро аз ҳамон ронанда бипурс ки ба ӯ як сония нарасӣ. аз 101 сонияро фаҳмидан хоҳӣ, пас аз варзишгар бипурс ки мақоми дуюмро ишғол кардааст, ки ӯ ҳам як мепурсем. варзишгаро ҳастанд ки мегӯянд ки агар ками як мешуд хеяна. ҳар як лаҳзаро қадрдонӣ бикун. ҳар як дақиқаро дар корҳои хайр истифода бикун. гумон мекунам ки барои аз гуфтаҳои мо танҳо оқилон ба худ чизе мегиранд. Give me light, make me strong. I know the road is long. Make me strong.